салом тамошобини азиз, ин барномаи иттилоотии ахбор аст аз шабакаи забономӯз. имрӯз дар барнома омӯзиши блогинг барои ҷавонони тоҷикистон осон шуд. маркази омӯзишии забономӯз дар шаҳри Кӯлоб талаба қабул намекунад. далели синан мо кадом калимаро меомӯзем? ин ва дигар хабарҳоро имрӯз барои шумо пешкаш мекунем. шурӯъ мекунем аз омӯзиши блогинг. Ки кай дар куҷо чӣ хел ба ҷавонони мо блогингро меомӯзанд дар таҳияи ҳамкори мо Алимурод Сайвалимуродов. Алимурод. Бале Файз Алимурод, омӯзиши блогинг барои ҷавонони мо аллакай душвор нест. Чунки тӯли 3 сол аст ки Influence Academy 310 ба ҷавонони мо блогинг меомӯзонад. бача Influencer Academy. ин калимаи англисие? ва ин ба чӣ мешавад ки? Influence таъсиррасон мешавад ҷура. Influencer таъсиргузорон. фаҳмидӣ? Академияи таъсиргузорон аст. Хай биё набошад запсай сар кунем. прямо эфир ҳозир. Академияи таъсиргузорон ҷавонони аз 16 то 26 солае ки мехоҳанд блогингро омӯзанд, ба онҳо нозукиҳои блогингро меомӯзонад. ташаккури зиёд Алимурод. барои иштирок дар ин барнома чӣ бояд кард? Ти ами академияро хондагӣ? биё хайти гап замад камера кунам, бо ту медониш. биё мара. салом алейкум, ман Саймурод. ами Influencer Academy да касе ки мисол барои иштирок карданаш як видео мекунед дар инстаграмтон мемонед, тамом. ҳам офлайн дарсо доранд, ҳам онлайн дарсо доранд. чие касе ки мисол ами спордане бигӯяш ки дедлайн то 26 май. биё хит гап за. бинандагони азиз, баъд як рекламаи кӯтоҳ бармегардем ба дигар хабарҳо. дафт кунен ҳарди раи студия. реклама шида ки кумара бифаҳмон ами Influencer Academy чии? биё бурем озмат намед.